در موج برنامه اطلاعاتی خبر. омодагии Кореяи ҷанубӣ барои маблағгузории лоиҳаҳои нақлиётӣ дар Тоҷикистон. савдои болаззат, содироти 13 тонна ангури хушсифат аз Турсунзода ба Русия. деги оши палови бузург ва 50 ошпаз, ҷашнвораи оши палав дар Душанбе. олмон ҳамкориҳояшро дар вилояти суғд тақвият мебахшад. роҳбари созмони ҷаҳонӣ беҳдошт аз панҷшавии вируси нави хатарнок ҳушдор дод. 5 миллион нафар аз коронавирус фавт дид. дар Русия давоми як шабона рӯз 41 000 нафар гирифтори коронавирус шуд. бонки содироту воридоти Корея метавонад дар маблағгузории тарҳҳои бузурги нақлиётӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат кунад, иттилоъ додааст дафтари матбуоти вазорати нақлиёт. дар шаҳри Душанбе вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим бо Чо Ингю, намояндаи Эксимбонки Кореяи ҷанубӣ мулоқот кард. зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои роҳандозии ҳамкориҳои дуҷонибаро баррасӣ карданд. ҳамин тавр вазири нақлиёт гуфт ки мақомоти Тоҷикистон аз 26 модули роҳу нақлиётӣ иборат буда, ҳоло барномарезии 5 модули дигар шурӯъ мешавад. барои оғози татбиқи модулҳои дигар ҳамкорӣ бо шарикони рушд зарур аст. вазир ба меҳмонон аз Кореяи ҷанубиро бо дигар лоиҳаҳои вазорати нақлиёт низ шинос кард, илова кардааст манба. дар ҳамин ҳол Чо Ингю қайд кард ки бонки содироту воридоти Кореяи ҷанубӣ метавонад бо пешниҳоди қарзҳои дарозмуддат лоиҳаҳои бузургро маблағгузорӣ намояд. лоиҳаҳои пешниҳодшуда тавре ки ҷониби Кореяи ҷанубӣ қайд кардааст бояд бо вазорати молия мувофиқа ва сипас барои маблағгузорӣ пешниҳод шаванд. қаблан хабар дода шуд ки миёни Тоҷикистон ва Кореяи ҷанубӣ ёддошти тафоҳум ба имзо расид ки дар он ҷалби сармояи кореягӣ ба иқтисоди ҷумҳурӣ ва иҷрои тарҳҳои муштарак бо ширкати ширкатҳои кореягӣ пешбинӣ шудааст. боғдорони шаҳри Турсунзода дар 10 моҳи соли равон ба Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Қазоқистон беш аз 13 000 тонна навъҳои гуногуни ангурро содир намуданд. ин нишондиҳанда дар қиёс бо соли 2020 ду баробар зиёд мебошад. соли гузашта боғдорони ин шаҳр маҷмӯъ 6016 тонна ангурро содирот карда буданд, хабар медиҳад Амид Ховар бо такя ба котиби матбуоти раиси шаҳри Турсунзода Фирӯз Холиқов. гуфта мешавад ки барои беталаф нигоҳ доштани маҳсулоте ки барои содирот ҷамъоварӣ мешавад дар шаҳри Турсунзода беш аз 40 сардхона бо ғунҷоиши зиёда аз 10800 тонна мавҷуд аст. кишоварзон ният доранд ки то охири соли равон содироти ангурро то ба 20 000 тонна расонанд. дар пойтахти Тоҷикистон ҷашнвораи оши палав баргузор гардид. ошпазони тоҷик имсол дар як дег 3 тонна оши палав пухта меҳмононро ба ҳайрат оварданд. ба пойтахти Тоҷикистон беш аз 50 нафар беҳтарин ошпазонро аз тамоми кишвар, инчунин аз хориҷ, аз ҷумла аз ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Афғонистон, Русия ҷамъ оварданд. табиист ки дар миёни меҳмонон мусобиқаи оши палавхӯрӣ барпо гардид. онро ҳанӯз гарм ва бо даст мехӯрданд. ташкилкунандагон эълон карданд ки имсол тамоми оши палави дар ин ҷашн пухта шуда ба ятимхонаҳо ва хонаи пиронсолон тақсим карда шуд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо Андреас Протман, сафири Олмон дар Тоҷикистон, дидору мулоқот кард, хабар медиҳад дафтари матбуотии мақомоти вилояти суғд. тибқи иттилои манба, зимни мулоқот тарафҳо дар бораи вазъи кунунии муносибатҳои дӯстона, мубодилаи афкор намуданд ва дурнамои ҳамкориҳоро баррасӣ карданд. раиси вилояти суғд зимни мулоқот изҳор дошт ки робитаҳои гуногун ҷанбаи ду кишвар омодаи таҳкими муносибатҳо бо шарикони рушд аст. ҳамзамон мақомоти вилояти суғд илова кардааст ки дар доираи созишномаҳои дуҷониба дар вилояти суғд бо дастгирии ҷамъияти олмонӣ оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ лоиҳаҳои муҳими иҷтимоӣ амалӣ шуда истодааст ва ин раванд дар оянда низ идома хоҳад ёфт. дар навбати худ сафири Олмон дар Тоҷикистон барои тавсеяи ҳамкориҳо андешаҳои худро баён доштааст. манба қайд кардааст ки сафири Олмон дар Тоҷикистон дар доираи сафари худ бо ҷараёни амалишавии лоиҳаҳои ҷамъияти олмонӣ оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ дар корхонаҳои Ҳабиб Ҳабдаҳи шаҳри Конибодом, Баракати Исфара ва Исфарафуд шинос мегардад.
мудири кулли созмони ҷаҳонии беҳдошт Тедрос Адханом Гебрейсус аз эҳтимоли пайдоиши вируси нав ҳушдор дод, ки ҷилавгирӣ аз он ғайриимкон аст. аз нуқтаи назари биологӣ ҳеҷ шакке нест, ки рӯзе як вируси дигаре пайдо хоҳад шуд, ки мо онро дар бар гирифта наметавонем, гуфт ӯ дар нишасти вазирони тандурустӣ ва молияи бистгонаи бузург. ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд аз пандемияи COVID-19 ибрат гирифта ба пандемияи нав омода шавад. ҳатто агар мо ба ин ҳамагирӣ хотима диҳем, мо бояд дарсҳоеро, ки ин вазъият ба мо меомӯзад, ёд гирем ва ба оянда омода шавем, гуфт ӯ. ба гуфтаи Гебрейсус, созмони ҷаҳонӣ беҳдошт ба механизми нави молиявӣ барои таъмини мубориза бо пандемия ва идоракунӣ беҳтар тавассути таъсиси як шӯрои маблағгузорӣ барои мубориза бо таҳдидҳои нав ва имзои созишномаи мубориза бо пандемия ниёз дорад. қаблан раиси созмони ҷаҳонӣ беҳдошт гуфта буд, ки агар инсоният тасмим бигирад, метавонад ба пандемияи коронавирус хотима диҳад, зеро дар ҷаҳон тамоми воситаҳои зарурӣ барои мағлуб кардани ин беморӣ мавҷуд аст. бар асари пандемияи коронавирус давоми 2 сол 5 миллион нафар дар ҷаҳон фавтиданд. ин омор тибқи маълумоти расмӣ аст ва шояд теъдоди фавтидагон аз ин бештар бошад. маълумоти мазкурро донишгоҳи Хопкинг аз сартосари ҷаҳон нашр намудааст. бинобар иттилои маълумоти расмии ин донишгоҳ, дар саросари ҷаҳон аз бемории коронавирус 5 миллион нафар ба ҳалокат расиданд. дар ҳамин ҳол дар Тоҷикистон аз замони авҷ гирифтани ин беморӣ 17086 нафар сироят ёфта, 16960 нафар шифо ёфтанд. аз ин беморӣ дар ҷумҳурӣ 124 нафар ҷон аз даст доданд. шабонарӯзи гузашта дар Русия наздик 41000 нафар гирифтори коронавирус гардиданд, хабар медиҳад ситоди фаврии мубориза алайҳи ин вирус. ба иттилои манбаъ, ҳамакнун теъдоди умумии гирифторони коронавирус дар Федератсияи Русия ба 8 миллиону 513790 нафар расид. дар як рӯзи охир дар Русия ҳолатҳои серояти нави коронавирус дар 85 минтақа ба 40993 нафар баробар гардид, омадааст дар хабари ситод. манбаъ меафзояд, ки дар 24 соати охир 27115 нафар аз бемории мазкур шифо ёфтанд. теъдоди умумии шифоёфтагон ба 7 миллиону 358539 нафар баробар аст. гузашта аз ин, дар Русия шабонарӯзи гузашта 1158 нафар бемор ҷон аз даст доданд. аз ҷумла дар Москав 94 мариз, дар Санкт-Петербург 82 нафар ва вилояти Москав 43 нафар фавт аз коронавирус сабт гардидааст. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. тансиятиву хонабодии ҳар яки шумо орзуи ҳамешагии мост. бо барномаҳои радиои садои панчакент бимонед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон. огоҳ бош.